хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 7 декабр дар Паём ТВ. дар соли оянда барои рушди иқтисодӣ воқеи Тоҷикистон тахсиси беш аз 12 миллиарду 600 миллион сомонӣ, ҳудуди беш аз 1 миллиарду 200 миллион доллар дар назар аст. ин маблағ аз ҳисоби буҷети давлатии соли 2023 пешбинӣ шудааст. бино ба иттилои Вазорати молияи ҷумҳурӣ, дар тарҳи буҷети давлатӣ барои соли оянда барои рушди иқтисод 12 миллиарду 681 миллиону 300 ҳазор сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки ба 9.8% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар аст. зиёда аз 6 миллиард сомонии маблағ ба тараққиёти хоҷагии сӯзишвориву соҳаи энержӣ равона карда мешавад. вазифаи аввалин дараҷаи саноат аз таъмини маблағ ба саноат ва аз навсозии пойгоҳҳои барқии обии кишвар мебошад. дар маҷмӯъ рушди иқтисод дар соли 2023 дар сатҳи 7.8% пешбинӣ шудааст. ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ тибқи дурнамо 127 миллиарду 300 миллион сомониро ташкил медиҳад. даромади буҷети давлатӣ аз рӯи ҳамаи манбаъҳои даромад ба маблағи 37 миллиарду 100 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. қисми хароҷот 38 миллиарду 100 миллион сомониро ташкил медиҳад, яъне хароҷот аз даромад 1 миллиард сомонӣ зиёд пешбинӣ шудааст. ба стратегияи рушди иқтисоди сабзи Тоҷикистон дар муддати 15 соли минбаъда аз соли 2023 то соли 2037 зиёда аз 21 миллиарду 600 миллион сомонӣ маблағ гузорӣ мешавад. бино ба иттилои Вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурӣ, дар ин бора рӯзи 6 декабр дар Душанбе зимни машварат оид ба мавзӯи рушди иқтисоди сабз дар Тоҷикистон хабар дода шуд. мақсади ин стратегия гузаронидани ислоҳоти институтсионалӣ, таъмини истифодаи самаратноки сармояи табиӣ, ҷалби сармоягузорӣ, роҳандозии технологияи муосиру инноватсионӣ ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ дар самти иқтисоди сабз мебошад. гуфта мешавад, дар маблағгузории ин стратегия дастгирии сармоягузории институтҳои молиявӣ ва шарикони рушд нақши калидӣ дорад. иқтисоди сабз тарзи фаъолияти хоҷагидориест, ки ба боло рафтани сатҳи зиндагии одамон ва таъмини адолати иҷтимоӣ мусоидат намуда, ҳамзамон хатарро ба муҳити зист ва харобшавии табиат коҳиш медиҳад. ба маънои маҳдудаш, иқтисоди сабзро ҳамчун технологияи коркард, истеҳсолот ва истифодабарии таҷҳизот барои назорат ва кам кардани партовҳои моддаҳои ифлоскунанда ва газҳои гулхонаӣ, мониторинг ва пешгӯии тағйирёбии иқлим маънидод кардан мумкин аст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 6 декабр эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 15 сомониву 85 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомониву 65 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1074 сомониву 74 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1779 доллару 41 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бошка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон 79 доллару 48 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бошка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad Oil New York 74 доллару 27 сент муомила шуд.